Салом алейкум духтаракои азиз, созе нағзет саломатиятон хубай. Имрӯза навардама шумода люксови паплино пешниҳод мекунам. Аллакай паплинои распродажам буромад, видеош тамошо кунед. Касе ки распродажаи сатсима мехоҳад, марҳамат тамошо кунед, интихоб кунед. Вале касе ки паплинои янам фасон мехоҳад, марҳамат то охири ҳамин навора тамошо кунед. Чизеш махул меша, скриншот кардам ада партоя. Нигоҳ кунед. Арами санга ҷигар мегуфтиян. Санги ҷигар. Материалаш ира лёнай, гилаш беҳад гили фасонак. Нархи 170 сомон ай духтаро. Ҳозир шумода бо ҷигар хелошам нишон метим. Мана инам ҳам хели санг дора, санги ҷигар. Инам аз ҳисоби сангаш 170 сомон ай. Материалаш ирам лёная? Материалаш дубайския. Сангои хамилёни калон доран ино. Тоза хамилёни калон ай сангош. Инам ҳами хел, анами ҷигаро ҳамаш 170 ян. Материалаш иям лёнай. Дубайская? Дубайская материалаш. Ана ин намудаш бошад. Ина санги лезва дора. Инам хамилёни калон катяй материалаш дубайская. Иёш 160 сомонан. Ана инам илёнай 160 сомон санги лезва дора. Ина хамилёни калон. Ана инаш бошад материалаш дубайския санги ҷигар дора 170 сомон. Нархи 3 метрша дар назар дорум. Ана ба духтаракои азиз, ана инам 170 сомон ай. Нархи 3 метрошона дар назар дорум. ин нархҳои донаяй. Касе ки оптум мегира, аз ин нархҳо бо арзонтар мешава. Мана ин намудош бошад, санги қош дора. И қош 160 мая. Ана ин қошаш бошад 160 сомон. Материал дубайскияй. Гулш беҳад гули хушрӯй. Ҳами гулое ки ман шумода нишон додистам, ҳамаш гулои чинда гулояй, гулои хушрӯй. Ҷада ҳозир бо фасони дигар ана инай. Дидед? Материалш ира лёнай, санги лезва дора, хамилёни калон, яъне нархш 160 сомон. Мана инам дубайския 170 сомон. Санги ҷигар дора. Диден? Мана инаш бошад, санги ҷигар доруш, диден? 170 сомон. Материалш дубайский. И агар мисол сангш лезва мешид 160 буд. Аз сабаби ки сангш намхе ҷигара 170 сомай. Ина ози маш мода бо ина нишон метам. Мана ин духтарако 160 сомон. Санги лезваяй. Ана бад ана ин бошад санги ҷигар задагияй 170 сомон. И каптакаш хушрӯай. Ана инош бошад, диден? Ана инаш 160 сомон. И сангаш бо дига хезадагияй 160 сомон. Материалаш хушрӯгул майдаҳак. Инчунин ана инам 160 сомон. Санги лезват задагияй. Материалаш лён. Бисёр хушрӯ меброяй киртада. Диден духтарако? Инаш бошад 170 сомон. Санги ҷигар. Мана ин бинен чихе гули бо фасони люкс игл. Санги ҷигар дора. Нархш 170 сомон. Худаш дубайский паплинай. ҳозир бошад аз иҷа машмуда сангои ҷигардор ана ин навинкора нишон метиём. Диден? Ана ино 160 сомонян. Ино паплиношам аҷоиб хушрӯвай. 170 сомон бахшиш санги ҷигарай. На. Ишам 170 сомон. Ду ранг дора. Мана инам 170 сомон. Иш бошад лёнай духтарако. Ҳамаш ку бовар кунен материалҳои нави пеши бозорай. Ина хулас мо фақат интернет кати кор мекунем, илтимос фақат доставка дорем, нависем. Анаям 170 сомонай гулша бинем чихе хушрӯчаяй. Диден? Санги ҷигар дора. бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст кунем духтарако. Барои бисёри бадшид материал шумодам интихоб кардан қинд мешава. Бо навинкора бо ма дигар наворода шумода нишон метим. Боқӣ саломат бошед. Хайр то наворҳои оянда.